ҳамду сано ба Аллоҳи бузургу тавоно, пирӯзманду ҳоким ва офаридгори ҳафт осмон ва замин. ва мо салому дуруд мефиристем ба паёмбари дӯстдори ӯ Мухаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. валлоҳи бародарон, ман як муддати кӯтоҳ шуд дар даъватам. дар ин вақт дидам ду намуди одамонро. якум, ин касоне ки худро бад меҳисобанд, худро роҳзан мешуморанд, худро аз дигарон боло меҳисобанд ва дар як кунҷаки дил ва гоҳ вақт ҳатто бо забон ошкоро инро мегӯянд. онҳо вақт надоранд барои Аллоҳ, онҳо вақт надоранд барои дин, онҳо вақт надоранд барои мазҳаб, суннат, барои ин, барои он, чист ҳаром, чист ҳалол. ва он кибру ғуруре ки меояд бо ин, худписандӣ, такаббурӣ дар дил. гапзанӣ меоӣ ба назди бародарат, ӯ мегӯяд гум шав аз инҷо. камтарак акнун дар худи ришро давондаӣ. шояд ки як-ду ҳадисро гӯш кардааст дар ютуб ва ӯ худро меҳисобад шейх. гӯё ки ту маро дарздиҳӣ омадӣ. рав аз инҷо бародар, ин ба ман лозим нест, маро ба ҳолам гузор. ва такаббурӣ ба сухани Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло. гӯё ки ӯ мухтоҷ нест ба Аллоҳ. ва дуюм намуди одамон баръакс. ин ҷавоне ки машааллоҳ дар дин аст, як-ду сол мешавад. ман бад мебинам ин суханро. дар дин ё диндор. чӣ аст диндорӣ? чӣ аст маънои будан дар дин? кӣ муайян мекунад ки кӣ диндор асту кӣ бедин? кӣ моро уҳдадор кардааст ки муайян кунем ки кӣ диндор буду кӣ бедин буд? он одамоне ки диндориро дар риши дарози зебо мебинанд, ё ин ки дар либоси сафеди зебо. Аллоҳу акбар, ин одамон беақланд. яъне ин ба муқобили он аст ки ҷавоне машааллоҳ дар дин аст, акнун як-ду сол мешавад. ӯ боваркуниро сар мекунад дар дил. ӯ инро иқрор мекунад ё ин ки не? валлоҳи дар як кунҷаки дил, он ҷое ки мо дар бораш гап зада намехоҳем, валлоҳи мо бовар мекунем ки мо касе ҳастем. мо ба дигарон аз баландӣ менигарем. мо боваркуниро сар мекунем дар қаъри дил ки акнун ман аз дигарон боло ҳастам. ман риши зебо дорам, ин бародар бошад бериш аст. ман аллакай 10 сол шуд намоз мехонам, ин бародар таҳорат карда наметавонад ва барои ҳамин ман аз ӯ болоям. ва ӯ боваркуниро сар мекунад боз аз ин бадтар. ӯ боваркуниро сар мекунад гӯё Аллоҳ аззаваҷал муҳтоҷ аст ба ӯ. гӯё Аллоҳ муҳтоҷ аст ба намози ӯ. гӯё Аллоҳ муҳтоҷ аст ба садақаи ӯ. гӯё Аллоҳ муҳтоҷ аст ба тасбеҳ. ва ин такаббурӣ аст. валлоҳи ин такаббурӣ аст. баъзе аз мо дар вақти баромадан аз масҷид шояд ки партояд $50 ба қутии садақа ва дар як кунҷаки дил, валлоҳи он кунҷа ки ма дар бораш гап зада намехоҳем, шумо дар ҳақиқат бовар мекунед ки Аллоҳро қарздор кардед. ки Аллоҳ аз ман қарздор шуд чизе. аз он ки ман намоз хондам 10 соли охир, аз амин сабаб Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло аз ман қарздор шуд чизе. хуш бародарони ман, имрӯз ман хабаре дорам ба ҳар дуи тараф. Аллоҳ чизе қарздор нест. Аллоҳ чизе қарздор нест. Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло ниёз надорад ба шумо. Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло ниёз надорад ба намози шумо. Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло ниёз надорад ба рӯзаи шумо. Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло ниёз надорад ба пули шумо. Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло ниёз надорад ба вақти шумо. Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло ниёз надорад ба даъват. Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло ниёз надорад ба риши шумо. Аллоҳ азза ва ҷал озод аст ба пуррагӣ аз ҳама чиз. Аллоҳ азза ва ҷал муҳтоҷ нест ба чизе ва ба касе. мо муҳтоҷи ӯем субҳанаҳу ва таоло. фиреб нахӯр. нагузор ки шайтон бозӣ кунад бо ақлат. гӯё ба худат нигар, машааллоҳ, ту акнун дар дин, ту акнун аз дигарон боло ҳастӣ, ту ночизӣ. ва ту ҷавони баде ҳастӣ ки худро чунин эътироф кардаӣ. Аллоҳу акбар, валлоҳи ночизӣ. ва ҳолати аз ин бадтар, вақте бародаре мепӯшад ин ниқобро, лекин дар ҳақиқат ӯ худаш нест. ва аз ин бадтар,
валлоҳи бисёре аз роҳзанҳо аз баландӣ менигаранд ба мусалмонон. шояд ки ӯ мошини зебое харидааст, ё шояд ки як-ду ҷавоне дар гирдаш ҷамъ шудаанд ва метарсанд аз ӯ, чунки баданаш машқ кардааст. Ва барои ҳамин ӯ боваркуниро сар мекунад ки ӯ касе шудааст. ё шояд як-ду тиҷорат карду каме маблағеро ба даст даровард ва бо ин такаббурӣ мекунад: наздик нашав ба ман бо динат, ба зиндагиам халал нарасон, ба ман кордор набош, ба куҷое ки хоҳам меравам, чӣ коре ки хоҳам мекунам, чизе ки хоҳам мекашам, бо касе ки хоҳам хоб мекунам. ба ман наздик нашав бо динат. агар Аллоҳ ин қадар бузург аст, ба ман халал нарасон, маро танҳо гузор. лек бародари ман, ин ба ту ҳам дахл дорад, чунки ҳар коре ки накунӣ, ҳар чизе ки нагӯӣ, ҳар чизе ки нагирӣ, чӣ қадар зиёде ки нагирӣ ба худ, зиёне намеорӣ ба Аллоҳ. дар як саҳеҳ ҳадис, дар ҳадиси қудсӣ, Аллоҳ азза ва ҷал мегӯяд: я ибадӣ. ба ки Аллоҳ азза ва ҷал муроҷиат мекунад? Аллоҳ мегӯяд: о бандаҳоям ва илтимос бародаронам, шумо бояд гӯш кунед бо диққат. бисёре аз мо вақте меоем ба маҷлис, меоем ба амри маъруф, меоем ба хутба ва шумо дар хутба то ки гӯш кунед. имрӯзҳо мо намеоем то ки гӯш кунем даъватчиро, мо меоем то ки нигоҳ кунем даъватчиро. мо барои тамошо меоем. Не, шумо бояд гӯш кунед. ва бисёре аз мо вақте гӯш мекунем, фикр мекунем: аллоҳу акбар, кош дӯстам дар ин ҷо мебуд, кош амакам дар ин ҷо мебуд, кош бародарам дар ин ҷо мебуд, ӯ бояд гӯш кунад ин суханҳоро, чунки даъватчӣ мегӯяд оиди ҳама гапҳои нодурусти ӯ. ин нишонаи бузургтарини қалби ифлос аст. чунки агар Аллоҳ омадани ӯро мехост, валлоҳи ӯ дар ин ҷо мешуд. лек ту дар ин ҷоӣ. Аллоҳ туро овард то ки ту гӯш кунӣ, чунки шояд ин беморӣ мавҷуд аст дар қалби ту. Аллоҳ мегӯяд: я ибадӣ, о бандаҳоям, агар аввалини шумо ва охирини шумо, аз ҷумлаи одамон ва аз ҷумлаи ҷинҳо, агар ҳамаи шумо ба пуррагӣ якҷоя шуда оед, ҳамаатон нисфатоне, агар ҳамаатон ба пуррагӣ якҷоя шуда оед, ибодат кунед ва ибодат кунед то ҳамон замоне ки қалби ҳар яки шумо аз ҳама поктарин гардад. ин чизеро илова намекунад ба бузургии иман, ҳеҷ гуна ва дар ягон шакл. ва баръакс амодилона аст. гӯш дорӣ ту ҷинояткори хурдакак? я ибадӣ, о бандаҳоям, агар ҳамаи шумо аз ҷумлаи одамон ва аз ҷумлаи ҷинҳо, агар ҳамаатон ба пуррагӣ якҷоя шуда оед ва агар ҳамаатон кунед гуноҳ, дуздӣ, фиреб, нашъаҷалобӣ, фосиқӣ, анҷом диҳӣ ҳама кореро ки мехоҳед, ту ҷинояткори хурдакак, анҷом диҳед ҳама кореро ки мехоҳед, ки он шуморо бо обрӯ мекунад дар кӯчаҳо. Аллоҳ хело фаҳмо гуфтааст: агар ҳамаатон нисфатоне, агар ҳамаатон ин гуноҳҳоро дар якҷоягӣ кунед, то ҳамон замоне ки ҳар якатон аз ҳама даҳшатноктарин ҷинояткор шавед, ин чизеро аз моликияти ман кам намекунад, ҳеҷ гуна ва дар ягон шакл. Аллоҳ мухтоҷ нест ба касе. Аллоҳ мухтоҷ нест ба касе. Аллоҳ ин ал-малик. Аллоҳ озод аст. أنتم الفقراء إلى الله. ин шумоед ки бениҳоят мухтоҷед ба Аллоҳ. одамон имрӯзҳо мегарданд бо такаббурӣ: ман намехоҳам намоз хонам, намехоҳам рӯза гирам, ё аз ин бадтар, ман намоз мехонам аллакай 10 сол, рӯза мегирам 10 сол, чӣ хел Аллоҳ ба ман инро намедиҳад? Чӣ хел Аллоҳ? фикр дорӣ Аллоҳ аз ту қарзор аст чизе? фикр дорӣ Аллоҳ қарзор аст чизе? фикр дорӣ Аллоҳ мухтоҷ аст ба ту? Аллоҳ мухтоҷ нест ба касе. Аллоҳ мухтоҷ нест ба касе. паёмбари Аллоҳ нишаста бо саҳобаҳо, нишаста бо бузургтарини умматон дар тамоми рӯи замин, бузургтарини умматон дар тамоми рӯи замин, дар саҳеҳ ҳадис. ва ин ҳозир фикри шахсии ман нест, ё фикри олимон, ё фикри ягон шейх. Аллоҳ мегӯяд дар Қуръон дар бораи саҳобаҳо, ӯ мегӯяд: ман розиям аз онҳо ва онҳо розиянд аз ман. паёмбари Аллоҳ дар як саҳеҳ ҳадис, диққат, дар як саҳеҳ ҳадис паёмбари Аллоҳ нишаста бо саҳобаҳо ба онҳо мегӯяд: ман мебинам чизеро шумо намебинед, ман мешунавам чизеро шумо намешунавед. ӯ гуфт: أطت السماء وحق لها أن تأط. ӯ гуфт: осмонҳо меларзанд ва онҳо ҳақ доранд ки биларзанд. саҳобаҳо ҳайрон шуданд. чиро дар назар дорӣ, о паёмбари Аллоҳ? чӣ маъно дорад ки осмонҳо меларзанд? чиро дар назар дорӣ ки 7 осмон меларзанд?
медонед бародарон, яъне машааллоҳ, имрӯзҳо мо одамони илм ва мантиқ шудаем, ҳа? ҳама чизе ки мо медонем аз илми ситорашиносӣ, ин аз 1% камтар аст аз он чизе ки дар ҳақиқат мавҷуд аст. ва системаи офтобии мо, галактикаи мо яке аз миллионҳо галактикаҳост. ва танҳо дар ин системаи офтобии мо, танҳо дар ин галактикаи мо, яке аз олимон гуфтааст, ӯ мегӯяд дар ин ҷо чунон ситораҳо бисёранд, танҳо дар як галактикаи мо, дигар галактикаҳо не, галактикаҳо миллионанд, оиди миллионҳо не, танҳо аз они мо. ӯ мегӯяд танҳо дар ин галактикаи мо чунон ситораҳо бисёранд, масалан офтоб яке аз хурдтарин ситораҳост дар галактикаи мо, ва танҳо офтоб ба андозаи миллионҳо адад калон аст аз замин. ва ин олим гуфтааст, агар ба мо диҳанд 1 сония то ки номбар кунем ҳар як ситораро дар як галактикаи мо, шумо омодаед? ба шумо лозим мешавад 300 триллион сол ва шумо номбар карда наметавонед ҳар як ситораро дар як галактикаи мо. ва ҳамаи ин танҳо самавотул ула, танҳо осмони якум аст. пайғамбари Аллох гуфтааст ки 7 осмон меларзанд ва онҳо ба пуррагӣ ҳақ доранд ки биларзанд. чаро о пайғамбари Аллоҳ, чаро онҳо меларзанд? медонед вақте чи вазнинро дар болои чизе гузорем, ӯ садо мебарорад аз вазни дар болояш буда, чунки фишори вазниниро бардошт намекунад. пайғамбари Аллоҳ мегӯяд 7 осмон ба зур ин фишорро мебардоранд. фишори чиро? ӯ гуфт ما في موضع 4 أصابع. сабабаш он аст ки дар 7 осмон ҳатто ба андозаи 4 ангушт нест ҷои холие ки дар он ҷо фариштае набошад дар саҷдаи Аллоҳ. ва шумо фикр доред ки Аллоҳ мухтоҷ аст ба пули шумо, ҳа? фикр доред Аллоҳ ниёз дорад ба намоз хондани шумо? нест ҷои ҳатто ба андозаи 4 ангушт дар ҳамаи осмонҳо аз фариштаҳое ки қарор доранд дар саҷдаи Аллоҳ. фариштаҳо аз замони офарида шуданашон то замоне ки рост мешаванд дар назди Аллоҳ, танҳо бетанаффус саҷда, танҳо бо ҳамин банд буданд, бетанаффус буданд дар саҷда тӯли миллиардҳо солҳо. ва вақте ки рост мешаванд дар назди Аллоҳ, мегӯянд: о Аллоҳ, моро бубахш о Аллоҳ, чунки мо ба ҷо наовардем ҳаққи туро дар ибодат, ҳаққи туро ба ҷо наовардем. мо намоз нахондем он гунае ки бояд намоз мехондем. ва мо фикр дорем ки Аллоҳ ба мо муҳтоҷ аст. одамон мегарданд бо дигарон ҳавобаландӣ нишон дода, бо такаббурӣ. бародаронам, Аллоҳ азза ва ҷал муҳтоҷ нест ба касе. Аллоҳ муҳтоҷ нест ба касе. дар ҳадиси қудсӣ, дар саҳеҳ ҳадис, Аллоҳ азза ва ҷал гуфтааст: я ибадӣ, о бандаҳоям, ҳар як кадоме аз шумо гурусна аст, ғайри он касоне ки ман сер кардам. ҳар яки шумо гуруснаед, ғайри касоне ки ман сер кардам. имрӯз ту хӯроки нисфи рӯзӣ мехарӣ, фикр мекунӣ инро ту харидӣ, хато мекунӣ, Аллоҳ туро сер кард. оқибат одамон ба хӯрокашон бо такаббурӣ ва ҳавобаландӣ менигаранд. ман инро намехӯрам, онро намехӯрам, ман хӯроки махсус мехӯрам. бародар, ин Аллоҳ туро мехӯронад. Аллоҳ мегӯяд: о бандаҳоям, ҳар яке аз шумо, ғайри ҳеҷ ягоне аз шумо, ҳар яке аз шумо урёнед, ғайри он касоне ки ман пӯшонидам. имрӯз бародаре сарпӯши Гуччи мехарад ё аз Луи Витон ҷуздон. Аллоҳу акбар, ба ӯ ҳатто салом дода наметонӣ. Ба ӯ наметонӣ салом диҳӣ. буд замоне ки вақте ҷавонон мепӯшиданд найк. Не, мо дигар найк намепӯшем. мо мепӯшем лаккос, пойафзоли Гуччи, пойафзоли Луи Витон, чунки ман аз дигарон як зина боло ҳастам. ва худписандиву такаббурӣ, ва ӯ ҳис мекунад ва бовар дорад ки ӯ касе ҳаст. Аллоҳу акбар. акнун ҳама қадру қимати ту ин пойафзолат шуд, ҳа? агар пойафзолат арзише дорад, пас ту ҳам арзише дорӣ. чӣ агар пойафзолат нархаш қимат бошад, пас ту ҳам қадру қимате пайдо кардӣ. бале, чӣ қадар паст шудаи ту. мусалмонон имрӯз менигаранд ба либос, ба соат, ба мошине ки меронанд, бо ин муайян мекунанд дар ҷомеят чӣ мартабаро доранд. ӯ гуфт: о бандаҳоям, ҳар яке аз шумо урёнед, ғайри он касоне ки ман пӯшонидам. ва о бандаҳоям, ҳар яке аз шумо гумроҳед, ғайри он касоне ки ман ҳидоят кардам. имрӯз бародаре меояд ба дин
ва ба дигарон чунон менигарад: инҳо кофиранд, инҳоро ҳукм задаанд, инҳо мераванд ба оташи дӯзах. Аллоҳу акбар, Аллоҳу акбар. Ки туро паёмбар кардааст? ва ҳатто паёмбарон чунина мегуфтанд: ҳар яки шумо гумроҳед ғайри касоне ки ман ҳидоят кардам. Аллоҳ мухточ нест, Аллоҳ мухточ нест ба касе, ба касе. Ҳатто фикршро накунед бародарон. имрӯз дида мешавад дар одамон: Аллоҳу акбар, бародаре рафта ба ҳаҷ, баъди омадан наметавонӣ ки ӯро Муҳаммад бигӯӣ. ӯ ҳоҷи Муҳаммад. бародар, ман омадам аз ҳаҷ, барои ҳамин хоҳиш мекунам номи ман ҳоҷи Муҳаммад наход. аз ростӣ? ту чӣ фикр мекунӣ вақте карди сафари ҳаҷ ва ногаҳон дар назди Аллоҳ махсус шудӣ? ҳамин гуна такаббурӣ мекунӣ нисбати Аллоҳ ва боз асабонӣ мешаванд. бародар, ман сарф кардам $10,000, хонаводаамро танҳо мондам тӯли 2 ҳафта. ман баргаштам ва ту ба ман мегӯӣ Муҳаммад? ман ҳоҷи Муҳаммад. паёмбари Аллоҳ дар як саҳеҳ ҳадис гуфтааст ба саҳобагон, гуфтааст ба бузургтарини умматон дар тамоми рӯи замин, ба падарони шумо гуфтааст ба умматоне ки ба шодӣ фидо мекарданд ҷонашонро танҳо барои розигии Аллоҳ. одамоне ки амалӣ карданд бузургтарини фидокориҳоро, вале ба ҳамаи ин нигоҳ накарда, онҳо худро аз ҳама одамони пасттарин мешумориданд. имрӯз ту коре накарда худро дар баландӣ мебинӣ, лекин онҳо ҳама корро карданд, лек худро пасттарин меҳисобиданд. паёмбари Аллоҳ гуфтааст ба онҳо: ӯ мегӯяд ҳеҷ касе аз шумо, ба киҳо мегӯяд? ӯ мегӯяд ҳеҷ касе аз шумо дохили ҷаннат намешавад бо корҳои худ. ҳеҷ кас. одамони ҳозира чунон мегарданд гӯё аллакай дар ҷаннатанд. мошоаллоҳ. онҳо мегӯянд: ибодат мекунем ку шейх. 100% бародар. ба онҳо аллакай алфирдавс. паёмбари Аллоҳ гуфт ба саҳобаҳо: ҳеҷ касе аз шумо дохили ҷаннат намешавад бо корҳои худ. ҳеҷ кас. онҳо пурсиданд: о паёмбари Аллоҳ, ҳатто ту? ӯ гуфт: бале, ҳатто ман. бузургтарин муҷоҳид буд Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. бузургтарин муаллим буд Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. бузургтарин падар буд Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. бузургтарин шавҳар буд Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. бузургтарин меҳрубонӣ барои одамон буд Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. бузургтарин банда ки ибодат мекард ба Аллоҳ азза ва ҷал буд Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. бузургтарин паёмбар дар тамоми рӯи замин буд Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. бузургтарин анбиё ки аз Аллоҳ ба ӯ ваҳй омадааст буд Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. бузургтарин офариниш аз тамоми офаридашудаҳои Аллоҳ буд Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. ва ӯ гуфт: ҳатто ман. танҳо ба он шарте ки ба ман Аллоҳ азза ва ҷал аз меҳрубонияш ато накунад. ҳатто ман. одамон бошанд худро махсус мешуморанд. паёмбари Аллоҳ оиди марде гуфт ки дар ибодати Аллоҳ буд тӯли 500 сол. 500 сол ибодат кард ба Аллоҳ. ва вақте ки рост шуд дар назди Аллоҳ, Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло баъди чанде амр кард ба фариштаҳо ки ӯро дохили биҳишт кунед тавассути меҳрубонии ман. он мард гуфт: воу. о Аллоҳ, ман ин пешниҳоди туро о Аллоҳ хело қадр мекунаму лек ман шунидам ки мехоҳӣ маро бо меҳрубоният дохил кунӣ. о Аллоҳ, лек ман намехоҳам бо меҳрубонии ту дохил шавам. ман бо корҳои худ дохил шудан мехоҳам. о Аллоҳ, ба ту ибодат кардам тӯли 500 сол. тӯли 500 сол о Аллоҳ ба ту ибодат кардам. ман намехоҳам бо меҳрубонии ту дохил шавам. ман инро ба даст овардам, меҳнат кардам. ҳар рӯз ба ту ибодат кардам о Аллоҳ. на барои он ки ин ҷо истода бо меҳрубонии ту дохил шавам. ман мехоҳам бо корҳои худ дохил шавам. Аллоҳ гуфт: мехоҳӣ бо корҳои худ дохил шавӣ? майлаш, мушкилие нест. ва Аллоҳ азза ва ҷал амр кард ба фариштаҳо. ӯ гуфт: тарозуро ба ин ҷо биёред.
ӯ гуфт 500 соли ибодат кардаи ин мардро гузоред дар як тарафи тарозу ва гузоред, танҳо гузоред, боре гузоред меҳрубоние ки ман ба ӯ додам, он неъмате ки ман ба ӯ додам бо як тарзе ки бо чашмонаш дида тавонад, танҳо ин, дигар ҳеҷ, танҳо он меҳрубоние ки ман ба ӯ ато кардам ба як тарзе ки бо чашмонаш дида тавонад, гузоред ӯро дар тарафи дигари тарозу. танҳо як меҳрубоние ки ӯ бо чашм медид вазнин баромад 500 сола ибодати кардаашро ва Аллоҳ амр кард ба фариштаҳо ӯро гиред ва дар оташи дузах партоед. акнун ва танҳо акнун ӯ гуфт: о Аллоҳ, илтимос, о Аллоҳ, илтимос, ман розиям аз меҳрубонии ту. ман аз меҳрубонии ту розиям, о Аллоҳ. Аллоҳ мухточ нест ба касе бародаронам. меҳрубонӣ аён аст. имрӯз мо фаромӯш кардем. имрӯз мо шумо фикр мекунем ки барои дидан ба ман дуто чашм лозим аст. хато мекунӣ, чунки миллионҳо одамон дар дунё чашм доранд, лекин онҳо дида наметавонанд. ин Аллоҳ иҷозат медиҳад ки бубинӣ. фикр мекунӣ ки барои шунидан ба ман дуто гӯш лозим аст. хато мекунӣ, чунки миллионҳо одамон дар дунё гӯшҳои ба сар пайвастшуда доранд, лекин онҳо намешунаванд. бародарам, ин Аллоҳ иҷозат медиҳад ки бишунавӣ. фикр мекунӣ ки барои рафтан ба ман дуто пой лозим аст. хато мекунӣ, чунки миллионҳо одамон дар дунё пой доранд, лекин рафтан наметавонанд. ин Аллоҳ ва танҳо Аллоҳ иҷозати рафтан медиҳад. Аллоҳ, на ин ки ту. Аллоҳ, на ин ки ту. Аллоҳ мухтоҷи шумо нест, бародаронам. Аллоҳ мухтоҷи ман нест. Аллоҳ мухтоҷ нест ба ҳеҷ кас. ва ту бояд инро дарк кунӣ, чунки ин аст ақида. инро бояд бидонӣ, то ки дар вақти намоз хондан ҳамеша хоксор бошӣ. дар вақти ибодат худписандӣ накунӣ. дар вақти ибодат такаббурӣ накунӣ. инро бояд бифаҳмӣ, чунки дар ҳама ҳолат ман касе ки набошам, танҳо бо меҳрубонии ӯст. танҳо бо раҳми ӯ ман касе ҳастам, на ин ки бо корҳои кардаи худ. ва инро бидон комилан бо яқин ва боварӣ ки Аллоҳ шоҳи шоҳон мухтоҷ нест ба ҳеҷ касе аз мо. ӯ мухтоҷ нест ба ҳеҷ касе аз мо, бародаронам. валлоҳи ба ҳеҷ чизе ки дар гирди худ мебинед, ба ҳеҷ чиз. имрӯзҳо дар дили мусалмонон чунон тарсе мавҷуд аст. ҳарос аз куффор, ҳарос аз ғарбиён, ҳарос аз ҷангҳо, ҳарос аз қонунҳо, ҳарос аз ин ва ҳарос аз он. лекин ро бидон ки Аллоҳ азза ва ҷал мухтоҷи касе нест. валлоҳи, бародаронам, валлоҳи ман ҷавоб мегӯям дар назди Аллоҳ. шумо бояд эътиқод пайдо кунед. шумо бояд боварии комил дошта бошед. мутмаин бошед ки ҳар як мавҷудоте ки дар рӯи замин зиндагӣ кард, зиндагӣ дорад ва ҳар мавҷудоте ки дар оянда зиндагӣ хоҳад кард, валлоҳи ҳар як одами рӯи замин, ҳар як ҷин, ҳар як ҳайвоне ки зиндагӣ дорад дар рӯи замин, ҳар як паррандае ки озод парвоз мекунад дар осмон, ҳар як моҳие ки шино мекунад дар уқёнусҳои Аллоҳ азза ва ҷал, валлоҳи ҳар як замин, ҳар як мамлакат, валлоҳи бо ҳама ҳукуматҳояшон, бо ҳама қувваи ҳарбияшон, бо ҳамаи қудраташон, бо ҳама олимҳояшон, бо ҳама пулҳояшон ва бо ҳама чизҳои доштаашон, ҳамаш ғайри ҳеҷ чизи доштаашон, ҳар як давлат, ҳар як дарахт, ҳар як зарраи хок, ҳар як кӯҳ, ҳар як дарьё, ҳар як уқёнус, валлоҳи ҳар як ситора, ҳар як офтоб, ҳар як моҳтоб, ҳар як сайёраи алоҳида, ҳар як фариштаи алоҳида, миллиардҳо ва миллиардҳо фариштагон, ҳамаашон ҳатто якто ҳам намонда, Микоил, Ҷиброил, Исрофил, ҳамаш осмони якум, осмони дуюм, осмони сеюм, осмони чорум, осмони панҷум, осмони шашум, осмони ҳафтум, арши болояшон, ҳашт чизе ки мебаранд тахти Аллоҳро, арши Аллоҳ, ҳамаш мемирад, мемирад. ҳеҷ чиз намегардад, ҳеҷ чиз намеистад, ҳеҷ чиз намерӯяд, ҳеҷ чиз намешиканад, ҳеҷ чиз намедиҳад, ҳеҷ чиз намегирад, ҳеҷ чиз намебарояд ва ҳеҷ чиз намеғалтад, ҳеҷ чиз вайрон намешавад ва ҳеҷ чиз барқарор намешавад бе Аллоҳ. қабул кунед инро бо яқин ва боварӣ дар дилатон.
намемонад чизе. ҳамаи чиз мемирад, ҳамаи чиз. ғайри Аллоҳ. Аллоҳ мухточ нест ба чизе, ба касе. На ба паёмбарон, на ба фариштаҳо, на ба ҷинҳо ва на ба одамон. мо мухтоҷи ӯем. ӯ алҳайюл қайюм, ҳамеша зинда аст. шояд бигӯед бародар, ман ҳам зиндаам, чӣ алоқа дорад, ман ҳам зиндагӣ дорам? пас бидон ки зинда будани ту аз ӯ вобаста аст. ӯ аввалин аст ва саршавие надорад. ӯ охирин аст ва анҷоме надорад. ӯ Аллоҳ аст. ӯ Аллоҳ аст. Ал-Малик. ӯ подшоҳ аст. ӯ подшоҳ аст. ӯ ягона касест ки дар рӯзи охират, вақте ҳамаи чиз ба охир мерасад, вақте ки Аллоҳ азза ва ҷал ҳамаро ба охир мерасонад, ҳар як мавҷудоти зиндаро, вақте ки Аллоҳ азза ва ҷал, вақте ки Аллоҳ ба ҳама ато мекунад маргро, ба ҳар як ҳайвон, ба ҳар як одам, ба ҳар як ҷин, ба ҳар як фаришта, то ҳамон замоне ки ҳеҷ ягон аз мавҷудоти зинда дар ҳеҷ куҷо боқӣ намонад ғайри Аллоҳ. ва Аллоҳ мегӯяд: أين الملوك؟ أين أبناء الملوك؟ кани он шоҳон, кани он шоҳоне ки ба гуфти худ онҳо шоҳ буданд, кани фарзандони он шоҳон. Аллоҳ нидо мекунад: кани он золимон, кани он ғоратгарон, кани он ҷавононе ки худро касе меҳисобиданд. кани أين أبناؤهم؟ кани фарзандони онҳо. Аллоҳ нидо мекунад: кани онҳо. ва баъд мепурсад: لمن ملك اليوم؟ дар имрӯз акнун ки подшоҳ аст? Кӣ? касе ҷавоб намегӯяд. Аллоҳ худаш ҷавоб мегӯяд. подшоҳӣ имрӯз аз Аллоҳи танҳо ва яктост. аз они ӯст. бародаронам, як чизро мепурсам аз шумо. чӣ шуморо ин қадар дур месозад аз Аллоҳ? чӣ шуморо маҷбур месозад ки фаромӯш кунед Аллоҳро? ман аз шумо мепурсам: магар Аллоҳ шуморо ноумед кард боре? магар Аллоҳ шуморо ноумед кард боре? дар Қуръон Аллоҳ азза ва ҷал мегӯяд. ӯ мегӯяд: эй одамон, бубинед, Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло мегӯяд: эй одамон, баҳри чӣ рӯй мегардонед аз ман? чӣ шуморо маҷбур мекунад ки рӯй гардонед аз Аллоҳ? Аллоҳ мегӯяд: о бандаам, дар Қуръон: магар нагузашт он вақте ки шумо мавҷуд набудед? ӯ мегӯяд: لم يكن شيئا مذكورا. вақте ки шумо гумном будед, номи шумо зикр намешуд. буд замоне ки, бародаронам, шумо ҳатто мавҷудият надоштед. Аллоҳ мегӯяд: ман офаридам шуморо. ман, танҳо ман офаридам шуморо. аз қатраи манӣ. имрӯзҳо одамон мегарданд худро аз дигарон боло дониста, ба фикрашон онҳо, махсусан онҳо чунин фикр доранд:
бародар, фаромӯш кардӣ аз куҷо баромадаӣ? аллоҳ офаридааст шуморо аз қатра иманӣ. ҳоло фирефтаи он машав, ки машааллоҳ пул дорӣ дар ҷейбат, ё ин ки масалан ту мошини хеле зебо дорӣ. аллоҳ мегӯяд ман шуморо офаридам аз қатра иманӣ. ибтидои ту буд нутфа. ибтидои ту буд нутфа. бале бародарам, ба он касоне ки дар дил худписандӣ ва такаббурӣ мекунанд, ба он касоне ки фикр доранд аллоҳ аз онҳо қарзор аст чизе, ба он касоне ки мегӯянд мо вақт надорем барои аллоҳ. бародари ман, буд замоне ки ту буди ночиз, баъд аз ночиз табдил ёфтӣ ба қатра иманӣ. бубахшед барои забонам, лек ман бояд ҳақро бигӯям, вагарна маро гӯш кардан чӣ фоида? вақти беҳударо бигирам. шумо будед қатра иманӣ. ҳозир дар замин бошад, ман ҳозир ҳамаатонро даъват мекунам, ҳатто бо пул тоза намекардед. шумо ҳамон будед, хоҳед ё нахоҳед. шейхулислом ибн таймия гуфтааст, хело аҷибе, ҳайратовар, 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 чӣ хел метавонад касе ки сурохии таваллудкуниро гузаштааст 2 бор. шумо гузаштаед сурохии таваллудкуниро 1 бор не, 2 бор. ӯ гуфт, чӣ хел ин одам метавонад такаббурӣ дошта бошад дар дил? аллоҳ мегӯяд ман шуморо офаридам аз қатра иманӣ. дар даруни 3 қабати торикӣ, дар даруни зан, дар батни модаратон ман офаридам шуморо, ба шумо шакл додам, шуморо мустаҳкам кардам. дар куҷо буд оилаатон он замон? дар куҷо буд пулҳоятон он замон? дар куҷо буд мошинатон он замон? дар куҷо буд дӯстдоштаатон он замон? дар куҷо буд фейсбукатон он замон? вақте ки ман офаридам шуморо, шумо будед бечиз. дар куҷо буданд ин чизҳое ки шуморо ин қадар дур месозанд аз ман? ин чизҳое ки ин қадар шуморо дур месозанд аз ман дар куҷо буданд он замон? тӯли 9 моҳ дар даруни батни модарат ман хӯронидам туро. бе ягон пул, бе ягон ширкат, бе ягон олимҳо, бе ягон корхона, бе ягон чиз ман туро таъмин кардам. тӯли 9 моҳ. тӯли 9 моҳ дар даруни батни модарат ки туро омӯзонд шиновариро дар об? ки? кадом омӯзишгоҳ? ки ба ту шиновариро омӯзонд тӯли 9 моҳ? аллоҳ. ва акнун баъди 9 моҳ барои ту аллоҳ барои ту номумкинро мумкин кард. аллоҳ барои ту номумкинро мумкин кард. барои ту то ин ки ту биёӣ ба ин дунё. шумо ба ман бигӯед, чӣ хел ин гуна чиз мебарояд аз ин гуна сурохӣ? лекин аллоҳ имконпазир кард омадани туро ба ин дунё. ту омади урён, пойлуч ва нобурида будӣ. ту даст доштӣ, лек дошта наметавонистӣ. ту пой доштӣ, лек рафта наметавонистӣ. ту даҳон доштӣ, лек хӯрда наметавонистӣ. ки туро нигоҳ кард он замон? ки туро устувор кард? дар пистони модарат то имрӯзҳо бо ҳама олимҳо, бо ҳама илмҳо, бо ҳама тайёриҳо, бо ҳама имкониятҳо, бо ҳама пулҳои доштаашон, онҳо наёфтанд формулаи он беҳтарин шире ки аллоҳ ҷой кард дар пистони модарат. одамон то ҳол наметавонанд ёбанд. лек аллоҳ ӯро дар пистони модарат ҷой кард. баҳри кӣ? кӣ пардохт кард? кӣ хоҳиш кард? дар тобистон хунук мекард. дар зимистон ӯро гарм мекард. баҳри ту кӣ инро кард бароят? ки туро нигоҳ кард ҳар шаб? ки ҷой кард меҳру муҳаббатро дар дили он касе ки ба уҳда гирад ҳар як эҳтиёҷатро? бо пояд рафта наметавонистӣ? аллоҳ иҷозати рафтан дод. бо дастонат қапида наметавонистӣ? аллоҳ иҷозати қапидан дод. бо даҳонат хӯрда наметавонистӣ? аллоҳ иҷоза дод то ки дандонҳоят бароянд. аллоҳ ба ту гуфт. аллоҳ ба ту гуфт ҳар як тапиш задани дилат, барои ҳар як бори тапиш задан дили ту иҷозат мепурсад аз аллоҳ.
магар Аллоҳ ба ту иҷозат надод боре? садҳо ҳазор тапиш задани дил, магар Аллоҳ иҷозат надод боре? барои ҳар як нафаси кашидаат шуши дарунат иҷозат мепурсад, магар Аллоҳ иҷозат надод боре? ҳатто вақте ки мекунӣ кори ҳаром, ҳатто вақте ки мекунӣ кори зино, ҳатто вақте ки ғазаби ӯро меорӣ, ҳатто вақте ки гуноҳ мекунӣ, ҳатто вақте ки зиёдаравӣ мекунӣ бар зарари саломатии худ, коре ки бар зарари худи туст, мекунӣ кореро ки аниқ Аллоҳ дӯст намедорад, коре ки онро гуфтааст ҳаром, ҳатто он вақте ки мекунӣ кори ҳаром, дили шумо то ҳол иҷозат мепурсад аз Аллоҳ ва Аллоҳ то ҳол иҷозат медиҳад. имрӯз бародар гап намезанад бо бародар бо сабаби як хатогӣ. мард ҷудо мешавад аз зан аз барои чизҳои хурд. лек Аллоҳ не нагуфт боре. ва акнун бародаронам, дар он замоне ки метавонед роҳ гардед, мустақилона гап занед, мустақилона метавонед қапед, барои худ хӯрок пухта метавонед, шумо вақт надоред барои Аллоҳ? шумо бандед? ин ба ман лозим нест? ҳамин аст миннатдорӣ ба Аллоҳ. ту ба ман додӣ табақчаи хӯрок. ман ба назад гурусна омадам. ман ба назад омадам ва гуруснаам ва мегӯям хоҳиш мекунам бародар, касе нест ки маро хӯронад. ва ту ба ман дар табақча хӯрок додӣ. ман хӯрокатро хӯрда миннатдорӣ мекунам туф карда дар табақча? валлоҳи бародаронам, мо мухтоҷем ба Аллоҳ, ӯ мухтоҷи мо нест. валлоҳи бародаронам, агар мо медонистем чӣ қадар Аллоҳ моро дӯст медорад, чӣ қадар қадр мекунад, агар медонистӣ чӣ қадар Аллоҳ дӯстат медорад. ва ҳоло тамом не, аз ростӣ ҳоло тамом не. боз Аллоҳ мегӯяд: о бандаам, агар гуноҳҳоят баробар шавад ба осмон, гуноҳҳоят баробар ба осмон, лек ту касеро шарик надонистӣ ба ман дар ибодат ва ту аз ман талаби бахшиш кардӣ, ман ба сӯят меоям бо ҳамон гуна меҳрубонӣ ва бахшише ки баробар ба гуноҳҳоят аст. ӯ мегӯяд: о бандаҳоям, ҳамонҳое ки зиёдаравӣ кардед бар зарари худ, ҳеҷ замоне, ҳеҷ гоҳ ноумед нашавед аз раҳмати худоятон. бандаи ман, агар ту маро рад кардӣ, аҳамият надодӣ, гуноҳ кардӣ, намоз нахондӣ, бадтарин инсон шудӣ, бадтарин, гунаҳкортарин одам шудӣ, бузургтарин ҷинояткор, 10 сол не, 20 сол не, 30 сол не, 40, 50 ё 60 сол не, агар шави бадтарини бадтаринҳо ва ифлостарини ифлостаринҳо ва як бор, ҳамагӣ як бор дар ҳаётат чизе дохил шуд ба дилат ва ту гуфтӣ ба Аллоҳ: ё Раб, Аллоҳ мегӯяд: наам я абдӣ, хоҳишат чист? ту мегӯӣ: о Аллоҳ, бубахш маро. Аллоҳ мегӯяд: ман бахшидам гуноҳҳоятро. бандаи ман, агар ту наздик шавӣ ба ман, ин Аллоҳ, ӯ ба касе мухтоҷ нест тамоман. ин Аллоҳе ки мухтоҷ нест ба касе, мегӯяд: о бандаҳоям, дар саҳеҳ ҳадиси қудсӣ, дар саҳеҳ ҳадис мегӯяд: о бандаҳоям, агар шумо наздик оед ба ман як ваҷаб, ман наздик меоям ба шумо як оринҷ. бандаи ман, агар ту ба сӯи ман биёӣ пиёда, ман ба сӯи ту меравам давида. о бандаи ман, агар маро дар ёд дорӣ,
манам туро дар ёд дорам. бандаи ман, агар фаромӯшам кунӣ, ман то ҳол туро дар ёд дорам. валлоҳи бародаронам, мо чунон мухтоҷем ба Аллоҳ. ва ман ҳозир оиди ин, оиди он, оиди умма намегӯям. Не, ман мегӯям ҳозир, ман ва шумо худи ҳозир. аллоҳ ба мо хело зиёд ато кардааст. хело зиёд. мо дар эвазаш чӣ додем ба ӯ? аллоҳ дар Қуръон ба мо савол медиҳад: фикр мекунед мо шуморо баҳри дилхушӣ офаридем? ҳаша лиллоҳ, албатта ки Аллоҳ аз ҳама намунаҳо беҳтар аст. бародаронам, ман як чизро мепурсам аз шумо. фикр мекунед Аллоҳ ҳама инро аз ғамгинӣ офарид? ба фикратон Аллоҳ кори дигаре надошту ва ӯ хост каме дилхушӣ кунад ва аз ин сабаб шуморо офарид? валлоҳи бародаронам, ман хело ҳайронам. аллоҳ офарид шуморо, бо эҳтиром кард, шуморо мусалмон офарид. мо бошем намедонем чаро ин ҷоем. мо фаромӯш кардем чаро ин ҷоем. аллоҳ офарид моро то ибодат кунем, бародарону хоҳаронам. чизи дигаре не. аллоҳ офарид то ки бипарасем ӯро, то бишносем ӯро, эҳтиром кунем, намоз бихонем, ба сӯяш равем, талабем аз ӯ, дигаронро даъват кунем ба ӯ, дуо кунем. аллоҳ офарид моро, бародаронам, барои супориш. аллоҳ дӯстат медорад, бародарам. валлоҳи Аллоҳ дӯстат медорад. ман ҷавоб мегӯям дар назди Аллоҳ, Аллоҳ дӯстат медорад. валлоҳи муҳим нест ки ту кии. муҳим нест ки чӣ қадар гуноҳ кардӣ дар ҳаётат. муҳим нест ки дар чӣ ҳолат қарор дорӣ ҳозир. ва муҳим нест ки чӣ мегӯянд дигарон ба ту оиди худи ту. ту махсуси барои Аллоҳ. Аллоҳ дӯстат медорад. ва ту мусалмонӣ. ва ту зебоӣ, ту боақлӣ, ту қобилӣ, ту шуҷоӣ, ту бахшандаӣ, ту дӯстдорӣ, ту ботарбияӣ, ту мусалмонӣ, ту интихобшудаӣ. ту бародарам, бале ту. ман не. ту. ман мегӯям инро ба ҳар касе ки дар ин ҷо шиштааст, ба ҳар касе ки инро мебинад, ба ҳар касе ки инро мешунавад. ту. ту. бале ту. ту ҳамон касе ки дунёро иваз мекунӣ. ту ҳамон касе ки одамиятро наҷот медиҳӣ аз азоби оташ ба сӯи хушбахтӣ ва якҷо будан бо Аллоҳ. ту ҳамон касе ки метавонӣ, ту ҳамон касе ки метавонӣ барои одамиятро аз торикие ки дар он қарор дорад ба рӯшноии Аллоҳ азза ва ҷал, ба рӯшноии ислом. ту бояд ба худ бовар кунӣ. нагузор ки одамон туро паст зананд. нагузор ки одамон моилат кунанд ки ту беақлӣ. ту махсусӣ. ту ҳасти офаридаи Аллоҳ. имрӯз дунё дар ҷустуҷӯи хушбахтӣ аст. имрӯз дунё дар ҷустуҷӯи ивазшавии мард аст. одамон исбот кардан мехоҳанд ки ивазшавии зан хуб аст. ман дар ҳаётам аз ин дида сафсатаи зиёдро нашунидаам. имрӯз зан ӯ фикр мекунад ки чанд қадаре монанд шавад ба мард, ҳамон қадар озод ва боэҳтиром аст ӯ. Аллоҳ мегӯяд не. Аллоҳ мегӯяд чанд қадаре ки монанд шавӣ ба касе ки ман офаридам туро, дар ҳамон намуде ки ман офаридам, дар ҳамон шакле ки додам ба ту, ҳамон қадар зиёд арзанда ҳастӣ. Аллоҳ мегӯяд ман туро дӯст медорам дар ҳамон шакли будаат. Аллоҳ мегӯяд ман намехоҳам ки ту худро он касе ҳис кунӣ ки дар ҳақиқат он кас нестӣ. ту махсусӣ.
ту мусалмонӣ, ту яке аз пайравони муҳаммадӣ салаллоҳу алайҳи васаллам. бубин, атрофатро бубин, чӣ рух дода истодааст. дар ҳақиқат бародаронам, бубинед атрофатонро, чӣ шуда истодааст бо мусалмонон, чӣ шуда истодааст бо ислом. дар ҳақиқат бародаронам, бедор шавед. ва ман он касе нестам ки ҷанбаҳои сиёсиро муҳокима кунам. не. лек валлоҳи ин бояд як аломат бошад, ин бояд як рӯҳбаладие бошад барои ҳар як мусалмон. валлоҳи ҳар як дин, ҳар як тартиб, ҳар як мазҳаб, ҳар як соҳаи ҳаёт, агар ҳар яке аз инҳоро ҳамла кунанд, чӣ гунае ки имрӯз ба ислом ҳамла доранд, валлоҳи ӯ нобуд шуда мерафт чанд аср пеш. лек ислом то ҳол дар ҳамин ҷост, мисли пешина устувор аст, мисли пешина инкишоф меёбад. шумо мусалмонед ва Аллоҳ интизор аст шуморо. малоикаҳо интизоранд шуморо. умма интизор аст ки ту бедор мешавӣ ва бармегардӣ ба Аллоҳ. бедор мешавӣ ва ба Аллоҳ зиёдтар намоз мехонӣ. вале агар намоз бихонӣ, пас такаббурию худписандиро гум кун аз дил. мо чӣ корҳоеро карда метавонем? агар танҳо ба худ бовар кунем, валлоҳи барои ту Аллоҳ кӯҳҳоро мегардонад. ҳамон Аллоҳ ки уқёнусро ду тақсим кард барои Мусо. ҳамон Аллоҳ ки моҳтобро ду тақсим кард барои Муҳаммад салаллоҳу алайҳи васаллам. ҳамон Аллоҳ ки нигоҳ дошт заминро аз заминҷунбӣ вақте ки Умар ибн Хаттоб дар болояш буд. ҳамон Аллоҳ ки мурдаро зинда кард барои Исо алайҳи салоту вассалом. ҳамон Аллоҳ ки маҷбур кард иваз шавад ҷараёни дарьё. ин ҳамон Аллоҳе аст ки аз ту интизор аст дуо. шумо бояд монанд шавед ба Исо, монанд шавед ба Мусо, монанд шавед ба Муҳаммад салаллоҳу алайҳи васаллам, монанд шавед ба Умар ибн Хаттоб, монанд шавед ба ин одамҳо. тасаввур кун, агар Аллоҳ он кареро ки кард барои онҳо, барои ту ҳам мекунад. барои ту ҳам мекунад, агар барои онҳо кард. бародаронам, боз вақт дорам? бародаронам, Аллоҳ моро бо мақсади офаридааст. валлоҳи Аллоҳ моро наофаридааст барои хӯрдан, бо занҳо хоб кардан, кор кардан, хона харидан, мошин рондан. мо ҳайвон нестем. мо супориш дорем дар ин ҳаёт. валлоҳи дорем. ва бародарон, хоҳаронам, ба шумо хабаре дорам. ин фурсат бароятон як бор аст. ин ҳаёт номумкин аст баргаштан. ҳамагӣ як бор зиндаи бародарам. бас аст беҳуда сарф кардан. бедор шав. ягон амале кун дар ҳаётат. чеҳраи навбатӣ нашав дар тудаи одамон. сифри холӣ набош. касе шав ки дар одамият ҳиссаи худро мегузорад. касе шав ки фарқиятро нишон медиҳад. медонед бародарон, ман гоҳ-гоҳ худро мепурсам ва шуморо мехоҳам бипурсам. магар намехоҳед бо паёмбари Аллоҳ будан дар рӯзи доварӣ? аз ростӣ оё намехоҳед будан бо саҳобагон? ба фикратон бо ҳамин гуна ҳаёт бо онҳо якҷо мешавед? магар одилона аст? ба фикратон ин одилона аст ки бо онҳо дар як зина бошед дар ҷаннат? бо онҳое ки бузургтарин фидокориҳоро карданд, бо ҳамин гуна ҳаёте ки зиндагӣ доред, магар ин одилона аст? валлоҳи ки не.
бародаронам, аллоҳ азза ва ҷал маро бо мақсади аниқе офаридааст, то ки дарк кунем, ӯро дӯст дорем, намоз бихонем ва ӯ баргардем. бовар дорам шумо ҳозир фикр доред, Аллоҳу акбар, ин қадар суханҳоро шунидам. пас амал кун. амал кунед. бас аз канорагузорӣ, бас аз беаҳамиятӣ. баргардед ба Аллоҳ, баргардед ба масҷид, баргардед ба Қуръон, баргардед ба намоз. баргардед. бас аст. бас аст. Аллоҳ интизори шумост. Аллоҳ интизори шумост бесаброна. амале кунед дар ҳаётатон, бародарон. медонед валлоҳи бародароне ки ба ман нишон медиҳанд чӣ корҳоеро намекунанд дар Сурия. Аллоҳу акбар. тасаввур кунед, шумо касеед ки дунёро иваз мекунед. гоҳ вақт фикр мекунӣ ин $100 дар қутӣ буда чиро иваз мекунад? лекин он пуле ки гузоштед дар қутӣ, онҳо дар хариди чизе сарф шуданд, масалан хариди хӯрокворӣ ё ин ки курпа, ва дар як гӯшаи дунё ниёзмандон ба онро гирифтанд ва ин курпа онҳоро пӯшонд ва онҳо гарм шуданд. ту ҳиссае гузошти дар одамият. тасаввур кунед ки шумо касеед ки рафтед ва одамонро баргардонед ба Аллоҳ. тасаввур кунед ки шумо касеед ки муҳаббати Аллоҳро ба дили одамон баргардондед. валлоҳи бародарон, дунё гумроҳ аст. валлоҳи одамон умедашонро канданд, мусалмонон ҳатто. ва валлоҳи гоҳ вақт ба одамон гуфтан оиди Аллоҳ мумкин аст тамоми ҳаёташонро иваз кунӣ. аммо ки бояд инро кунад? ман? чанд касро сер карда метавонам ман? валлоҳи ман танҳо. ҳар яки шумо имрӯзҳо шумо чизеро шунидед? шумо чизеро ҳис кардед? равед ба ҳазор одамоне ки мешиносед. бигӯед ба онҳоро баргардонед. валлоҳи бародарон, бурдбории ин ҳаёт ба даст меояд танҳо бо дини Аллоҳ. одамон фикр доранд, бародар, ҳаёт ҳозир мушкил аст, пур аз исьён. аллоҳ азза ва ҷал мегӯяд дар Қуръон, اليوم أكملت لكم دينكم. аллоҳ мегӯяд, имрӯз барои шумо дини шуморо комил кардам. пайғамбари Аллоҳ мегӯяд дар як саҳеҳ ҳадис, ман ба шумо мегузорам ду чизро, то он даме ки онҳоро ба худ нигоҳ доред, шумо ҳеҷ гоҳ гумроҳ намешавед. фарқ надорад дар кадом аср. ман ба шумо мегузорам Қуръон ва аз худ мегузорам суннат. то он даме ки шумо дар худ нигоҳ доред ин ду чизро, на ин Қуръон ва суннате ки шумо мефаҳмед, на ин Қуръон ва суннате ки якеаш хубу дигареаш бад. не. Қуръон ва суннате ки пайғамбари Аллоҳ ва саҳобагонаш онро мефаҳмиданд ва таҷриба мекарданд дар ҳаёт, он Қуръон ва суннат. ин Қуръон ва суннати шумо исьён меорад ба дунё. не, ман мегӯям оиди Қуръони пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ва суннати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ки иваз кард ва тобеи худ кард одамиятро. он Қуръон ва суннат, ба он бояд баргардед ва мебинед ивазшавии ҳаётатонро.